И қак сум шамети астани шавад, потом пардохт кардан мегирӣ. Салом алейкум, ака. Таға, чӣ хели? Сози, хуби, саломатчо, хубай? Нарх наво чӣ хеле, ака, магазин Реалфонда? Совет метиҳем бачаҳода. Гап нест, ака. Салом алейкум, ака. Соз, хуб, саломатчо, хубан, ака? Тинҷи, брат, хуби? Якҷо омади, ака? Хидати якамон низо кашид. Шумо якҷо омадин, ака? Ай метро Площадь Ильича омад, ака. Нарх наво чӣ хеле магазин Реалфонда, ака? Гап нест, ака, зои назар истифода кунед. Шумо чӣ телефон гирифтен, акаҷон? Ё қатъи ака омадагин? Тамом, гап нест, ака. Ози подаркаи нами акара мекушоем, мебинем, ки подаркаи акамон чӣ мебироя. Ина раҷино, подарката бикушо, ака. Подаркаша мекушоем, ки подаркаи акамон чӣ мебироя. Ака, хел подарка гирифтӣ ё нагирифтӣ? Гап нест, ака, зои назар истифода кунӣ. А подаркаи акамон якта наушники беспроводной МТ 35 омад. Ака, шумо подарка гирифтен, нагирифтен? И акамон 13 Pro Plus ба нархи 20 000 рубл гирифтеса. Биё, ака, я подарка бигӣ. Биё, ака, биё, биё, биё. Опа, я подарка мегирем. Ман хел бигӣ, ака, бо наган, ки тағабозӣ кардеси. Нарх наво чӣ хеле, ака, магазин Реалфонда? Тавсия метиҳем бачаакода? Шумо хона якҷо омадин, ака? Ай Нижегородский омадага. Ай подарка якам якта повербанки 10 000 мачап омадага. Ин, ака, рӯзои нағз истифода кунӣ. Нафарое, ки телефон харидорӣ мекунанд, рақамҳо дар рӯи экран, метавонед, ки харидорӣ кунед. Якамон соҳиби якта повербанк шудага. Дар инҷа боша, ина якҳои дигамо худо хоҳ телефон выбор кардесанд. Боз мепурсем, ки нарх наво чӣ хеле магазин Реалфонда. Салому алейкум, ака. Таға, чӣ хели? Тенҷи, хуби, саломати, ака? Хуба, ака? Коро хубан, бародар? Зиндагиҳо чӣ хеле, ака? Нарх наво чӣ хеле, ака, магазин Реалфонда? Совет метиҳем бачаҳода? Гап нест, ака. Шумо чӣ телефон мегирен, ака, худохоҳ? Айфон. Е, гап нест. Нарх наворо совет метиҳем бачаҳои Реалфонда? Подписчикода, ака, чӣ гуфтани? Биёянд, наёянд? Гап нест, ака, назар истифода кунед. Нафароре, ки магазин Реалфон телефон харидорӣ мекунанд, яксола гаранташ кати, плюси бо уна хеле призакош хатия тата приз мегирен. Ва дар магазин Реалфон ҳастай бо авиакассаи Реал Авиа. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед, ки билетҳоя нархоша айҳози пурсон шавен. Касе, ки билет дар кор мешава, Реал Авиа дар хизмати шумо. Агар шумо дар айфонҳои беу дар кор бошад, ба нархи арзон дастрас айфонҳо, айфонҳои 11 сар мешава то 13 Pro, 13 Pro Max, 14 Pro, 14 Pro Max, короче, то ҳамо 17 Pro Max мерава. Агар ки бо пул нараса, метавонед, ки пеши ная пашка биёед, анҷа Реал Насия телефона ба рассрочка, ба Реал Насия не, ба насия бигирӣ. И қак сум шамети астани шавад, потом пардохт кардан мегирӣ. Хайнарад ноё бошанд, ҳамашон телефон гирифтесанд. Рақамҳо дар рӯи экран, барои муроҷиат метавонем, ки прямо занг бизанед ва маълумотҳои пуррара ай оператор пурсон шавед.